талох аз барои чемпионати ҷаҳон. собиқ бозингари дастаи мунтахаби Бразилия ва тими Интери Италия Адриано дар рӯзи 24 оиладорӣ аз ҳамсараш Микела Мескита ҷудо шуд. аз рӯи хабари манбаъ, Адриано чанд рӯз пештар барои тамошои бозии байни дастаҳои мунтахаби Бразилия ва Швейтсария ба назди дӯстонаш ба Вилла Крузеро дар минтақаи шимоли Рио сафар кард ва баъди 2 рӯз ба хона баргашт. аммо ҳамсараш Микела узрхоҳиҳои ӯро қабул накардааст, зеро Адриано ӯро аз ин амалаш огоҳ накарда буд. ҳоло Адриано ва Микела дар сомонаҳои иҷтимоӣ бо ҳам дӯст буданро қатъ карданд ва Микеле ҳамаи аксҳои якҷояашонро бо Адриано тоза кардааст. ёдрас мекунем, ки Адриано дар раиси дастаи Интер аз соли 2001 то 2009 бозӣ карда 4 маротиба чемпиони Италия ва 2 маротибагӣ соҳиби ҷом ва суперҷоми ин кишвар гаштааст. дар ҳайати мунтахаби Бразилия 51 вухӯрӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 29 гол ҳам задааст. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать!